Салом алейкум бародарои ман, бачаҳои ча пешаи ҳама. Хоҳиш мекунем ай ҳамат як донаи лайк дар видео, подписаться фаромӯш накунед, подписаться кунед, як донаи лайк, ҳамун зангулачаро биҷиқен, чтобы пропускать накунед хеле видеои беахлираву мошинора. Зинда бошем, бачаҳако. Просто ман мехоҳам, ки ҳама тамошо кунад, ки ман чӣ хел бозӣ мегзаронам. Обод бошем. Бародаро, салом алейкум ҳама каса. Хуш омадед, бародаро, дар канали ман. Шав бозиро тамошо кардем, чӣ хеле қизиқ гузашт, кайфш кардем. Ҳози ами шава, ами рӯз шаина, ҳози уже пагаш ама шумо меспорма, мардума намедавонум. Эй, я ҳафта пас биёд, соли дигар намечико ки ососам хе давайш бугум. Пагаш ама шумо ман меспорам. Соҳибаш дар Роғунай, бародаро, омадеса, ягон соат пас мераса. Давоми видео дама мечаспонам, видеош мекунам. Бародаро, да дер нашава, просто барои ҳамун гуфтам, ки ира пешакӣ бугум, ки соҳибаш Роғунда, ждать мекунем, меоя, ба видео мекунем, мечаспонимш. Дии мошин. Салом алейкум. Ака, чӣ хел? Саломатиёт хуба, кору боро, зиндагиё соза. И ира ки бирид? Ира я рафиқам дар Ҷуръат Россия. Мешава? Худиш дар Россия. Чӣ хел шид? Чӣ гуфт? Якум хита занг зад, ки мошин О, биридам. занг Чӣ зад, гуфт? гуфт, ки бирам ҷа, мошин мондагия, гуфт, 50 сумда билет гирифтам, гуфт, амура биридам, гуфт, илтимос чӣ кун, я омадам, ки фиреб набуда. Худат чӣ, худат ягон бор бозӣ кардӣ, ака? Боз ман пурсидам, ки билетшо чӣ хеле мегирӣ? Сар мекунӣ, насиб О, боша. Насиб, худо хоҳад. Инам мошин чӣ хеле, ака? Дирноша дидӣ? О. Ҷа биё. Ҳама ҷоша дидӣ, маъқул кардӣ? Ина. Боварӣ доштӣ, ки ҳам хеле бозиё роста Не, ё охе. ҳаста ё чӣ На, хеле? бовар кардеса. На, уже бин дидӣ, бовар кеса, я? Ин ака 2023, ҳоли ям моҳ нажа 2023 ра. Документош насиб куна, рӯзои нағза. Ир места маъниш ё ки чӣ хеле мекунӣ? Не, мебарам. Хонаш мебарам. Хонаш мебарӣ, баъд худаш меоя, а? Чӣ гуфтанӣ, ака, бародаро, да ягон гуфтанӣ дорӣ? Не, раҳмат, ки чизи чӣ набуда, дурӯғ набуда. А. Ҳак нав бовар кардем. То ҳам қаче набуд. Ай, пас Мегуфтам билет бовар. мегирӣ? Ай ҷои худат, ака? Ҳамин шаҳр. Ин мошина ҳозир куҷо мебарӣ? Ҳамин шаҳр. Куҷош? Чи ку? Супермаркети 29 меган, сини ини санат. Сини су санат, а, сини мардон, усо. Мардон. О. Зинда бош, ака, эҳтиёт кун омаданша. Раҳмат. Насиб куна, рӯзои нағзда. Салом алейкум. Таға, чӣ хел? Чӣ хел, таға, соз хуб, саломатиё хуб. Муборак шава мошин. Раҳмат. Кӣ биридаш? Акам. Акай ту биридаш? Дар куҷои худаш? Дар Партез. А? Ти? Амя акат? И чӣ ба ранги ту нест? Аҳа. Чӣ хел, додар? Саломатиё чӣ хел ай? Шав ман қайта гап задам. Ба худо занг задам, чӣ тари шидӣ? Хай, ҳеч, ҳам билет як та ду та гирифта будем. Чанд та? Ду та. Ду билет Ду билет доштӣ? Доштем, якум бор бозӣ карда будем. Баъд ҳамин дар насиб мо буда ҳамиши. Ай куҷои? Ай Хуросон. Ай Хуросон, а? Куҷош? Деҳаи Неъматулло То Асадулло. дари хонатона адресша бугӯ. Деҳаи Неъматулло Асадулло. Куҷо, баландтар? Деҳаи Неъматулло Асадулло. Деҳаи Неъматулло Асадулло. Хонаи чанд? Хонаи рақамош 61 бошад, чун хай рақамош. Рақами хона. Ранги ман вори дар берун калон шага чи? Остановка да калон шид. Ман ма дар остановка подъезд болои турбо калон шага. Чӣ хела хайнаму приорача? Шукр, Муборак соза. шава. Права дорӣ? О. Ку? Нав гирифтум, хондагӣ гирифтум, на ки права сол намерасад. Як Уже муддат. мегириш, О, хондагӣ. О. Баъд то гирифтан та ки ҳай мекуна ира? Хай, тағоём аста. Тағоӣ дай мекуна. Боз қад ки омадӣ? Тағоём. Ки ҳай мекуна? Тағоём. Ҷа биё, тағоиш. Томша мобанги ай. Ҷа биё. И ака рам қазора ки наимад, ака ра маҷбур файраш ки. Акаш хеле саломатиё хуб ай. А бача мошина бирдия, чӣ дур дур гирехтесай? Аку ҷанай хел. Муборак шава, хай, Саломат мошинча. бошаш, муборак. Боварӣ дошта Барак. на каки ҳам хеле Не, мошин мебарам? Не, не, не. Не, Хабардор набудем. Вообще, Не, не. вақте ами додар гуфтад, якум чӣ хел шиди, якам? Ку у вақт ҳар як кас ба як эҳсосот шок додам. шок Шок чӣ додам. мошин ба 50 сомон. 50 сомон. Ата оча чӣ гуфтам? Ата очаш аку ҳам Россия даваям. Уҷа? О, кор мекунам. Фаҳмидам. О, фаҳмидам, хеле Хурсанд хурсанд шидан. О. Дуо додан? Дуо додам. Барори кор шумо дам, ака. Раҳмат. Ҳам бурдбориё, саломат Гап бош, нест. ака. Маъқул шидак ба хулоса мошин. Документоша доданад? Як сола тонировка, документ. Таваллуд чанд ай? 2005. Эй, бура ду рақам зиёдташ кунед, бо номерош 2003. И торта ба мара овардӣ. Раҳмат калон додар, зинда бошӣ, рӯзои нағз акнӣ. Падар модараш ай Россия тамошо дорен, ҳатман тамошо доранд. Як дуо барои ҳамаи ҳамин бародарое ки билет гирифтанд, ки то что дига доф ҳамин бародаро бизананд. Дар ҳаққи ҳамин бародаро дуо кунед, хола ва чӣ таға. Зинда бошен, додар, насиб кунад, рӯзои нағз акнен. Паноҳтон ба Худо. Бародаро, чӣ хеле ки ман сухан кардагӣ будам, и приорара и пацан брида чек шама проверка кардам рӯзи 25 май. Чӣ хеле ки ман ваъда кардам, да гап местам бародаро, iPhone 14 ошава. Ту барои аксия iPhone билет гирифтӣ ё ки просто ҳам хе яке бриди бо iPhone? Не, просто ман тамошо доштам ютубаш, шумо ҳамин гапзанитон дидам, чӣ хел шӯхиҳо карден, маъқул шид. Ба як та гирифтум, бо ҳамрӯз баъд видеотонро дидам, ки бо айфонам падарка мешуда ҳамрӯз. Чисра нигоҳ кардам, ман туғри мегирифтам. Ман гирифтум. Бо як вақт гузашт, 27-ум, 28-ум боз сар бегуфтум, як дига гирам, бо як дига гирифтум. Значит, ту аввал в курсе набудӣ, баъд дидӣ ки ҳам хеле буда, я? Айна насиб ша, бо як iPhone 14 ага, боз магазин мерем, як iPhone мегирем, мерем. Дуора шумо бояд битеин. Мо розием 100% акава. Дуора бояд шумо битеин. Насиб кунад додар, рӯзои нағз акнӣ, iPhone чаро гирифтӣ, падар модараш бигӯянд дар ҳаққи мо дуо кунад. Сумша мегирӣ ё телефона? Телефона. Телефона. Магазин мерем. Иш ранги хидма, я? Сим-карта дор мақсад. О. Сим-карта, я сим-карта мезанад телефон. А зуруш ҳам меяй охи, ин ҳами ранги хидмай мақсад. Ранги телефони хидмай. Муборак шава. Салом алайкум. Чӣ хелай? Мек ҳуиш мекунӣ? Не, бад мекунам. Ҳуиш ки охи. Бо и хеле iPhone X ки мегиранд, корпуси 14-аш мезананд 2500 сомона, тари нестаи. iPhone 14. Чӣ хелай? Бовар кардӣ полняка? Чӣ гуфтанӣ? Ҳай бачае ки мефурӯшам бозӣ кунанд, хай тақдиршона бисанҷанд, бинанд. И медонӣ, ҳам мошин бирид, ҳам iPhone 14. Ҳозир приора, приора. Приора. О, приора бирид, ман гуфта будам ки коми рӯзи 25 билет мегира, мошин мебара iPhone 14, агар плюс падаркаш метаем, ин мошина зад, ин iPhone 14. Ҳамин шаб бирид, саҳарш қати мошин, телефон, полни зиндагӣ алиш. Телефони худаш чӣ хеле? Телефони худа биё бинем. Ина телефони худаш Samsung. Камераш зих шида ку. Ира хай ягон шогирди мара падарка ку. Ҳама чун iPhone доранд. Хай намборак шава, ина ранг телефони якай Мирзод гирифти я тайга. Чиста ранг телефон. Ман телефони худам, ами бародар гирифтагиам. Бародаро сиёма биёен, айдари ДМГиш бидроен, рост биёен, номи магазин чӣ буд? Хоҷафон. Ин ҳамин бародар, ин бародар наздикай. Телефонро ман ҳаминҷа гирифтам, ина дуюм телефонро ман ҳаминҷа гирифтесам. Магазинчааш зурай, нархҳои арзон мета. Ай канали ма биёен. Хай мерем. Муборак шава, зинда бош додар. Оз мерем дар пеши приора ҳуиш мекунӣ, баъд бародарон нишонаш медиҳӣ. Зинда бошӣ. Э, салом алейкум. BMW, BMW сағираи қавақи шумоен. Чӣ хеле ничи биен ку? И BMW-ра бояд хеле хулигано бубаранд, шумо бачаи хуб тофтесен. Пеш камера да хуб метавонад. Баъди камера сар мекунӣ ба хулигани давраи ТНЖ. Бақай кӯчаи беодам. Ман ҳамтариам, зиқ наша. Ҳамин ягон кӯча да одам набошам, ман шефиам ҷоям. Муборак шава. Ки брида ира? Акам. Акай ту брида? Дар куҷоай? Дар Москва. Дар Москва худаш? Ай куҷоен? Ай Ҳисор. Ай Ҳисор. Ай куҷош? Лангар. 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 Бо кӯча дора, бо то хонатон бо ягон кӯчаи дига дора ё тамом? Худаш уҷа деҳа. Ҳисор деҳаи Лангар. Муборак шава хай. Чӣ кира якум кира занг зад? Исбе. Якум ака рости мара занг зад. Якум тира занг зад. Чӣ гуфт? Гуфт ки короче сурат чарои кардам, хали мошинча задам додам, рафта гирифтан дар кура. Тамом дигар морам бародар дид хирсан хестем. Хонагиҳо чӣ гуфтан, бовар карданд? Хонагиҳо оли бисёрш намедонанд ака. Оли намедонанд? Нагуфтеншон? Не, не. Я сюрприз мегӯӣ бикунӣ? Резка бари хона мошина. Хай, чӣ хел будай бозӣ? Чӣ хел будай бародаро да бугӯ ин ҳамиҷа акатам тамошо дорам, бародар чӣ гуфтанӣ? Гуфтаним ака беҳтарин бозӣ ба худам хеле зиёдтар шавад. Ба чанд билет бридагира? Намедонам ака ростӣ. Намедонӣ чанд билет? И чӣ мешавад бародар? Иҷа биё ку. Чӣ хеле сози саломатиё хубай. Намегири ягон билет хай бача? Мегардиам хел. Дарс ба пиёда мерай? Сеюм курсӣ? Чорум. Чорум? На сеюм курсора бипурс. Сен курсора бипурсен чӣ хела мошиншон нето. Шӯхӣ мекунем, ин гапаи бародаро медонад. Зинда боше, насибтон кунад, додар, рӯзои нағз зай кунен, насибтон кунад. Дуо кунед даҳмон. Э, салом, иҷа чӣ гапи серьёзный? Иҷа чӣ хеле, иҷа болои капот чё-то серьёзный бад тофтеса иҷа. Ира кампири модари ҳами соҳиби мошин ба хотири ҳамун шахсе ки мошина дар дасти мо таслим мена, як ҷомаи хуб гирифтааст, ҳамчун фарзанд бипӯша. Э, гап нест, ин ҳами ҷомаай. Биқаб, биқаб тағаку. Ин ҳами ҷома? Я ҷумаи хуб буд харидааст, ҳамчун фарзанд бипӯш. Гап нест, чӣ бане? Ина. Худованд насибат кунад. Ма ҷома как раз надоштам. Худованд. Ӯ ту сагараи камбағала худо меёрад. Как раз ҷома надоштам. А, бия майдаки ка. Ана ҷома. Не, не, 100%. Э, коробка и лимон як. И лимон. О. Оҳ, бача, ҳама мардак вори ку тага. Ай ҳама чизи дӯст доштама. Лимон мева мешава, ай ҳама меваи дӯст доштаи маро оварде ки ба худо ман ҳамин лимона гарани нағз мебинам, лимончой. Ҳар рӯз нами саҳриё я тирмуси лимончой мезанам. Ин номро ира медонӣ. Дига ки ҳами омадӣ ку лимон та меёбем, меҳмон та мегирем ҳама тарафа иншаалло. Шумо як ҷоен тағаҷон? Қумсангир. Қумсангир, куҷош? Аймдурун район. Ай райони Қумсангир, ҳамин бозор рай ҷоншоб гӯй, ҳамин дар сари бозор меован метиҳад. Зинда бошен, гап нест. Ҳазор раҳмат. Соҳиби ҳамин мошина. Падар, и падар шая медонам, и таға зинда бошӣ. Э, таға ба кира якум хита занг зад бача? Чӣ гуфт? Телефон хоб будам ки телефон кард ки ҳамтари мошин бридам. Гуфт мошин бридам, ман гуфтам бача мо валасе да бача наметонем брида, чӣ чӣ мошин мебри? Баъд гуфт ки не бехушо. Гуфт ки гуфтам бача холим ва саҳари ала. Баъд гуфт саҳари ҳашошо ба телефон. Шӯхӣ наколи, саҳари гуфт телефон мекунам. Гуфтем хай саҳари телефон кунам, аниқ боша, баъд то гуфтем мошин агар дар дунуш нашинем, ман бовар намекунам. Хай шишти ё не? Биё биши ку. Таға биши бовар ку, баъд мо бирем. Биши. Ё бисмилла, клитош ку, клитош. Бите я заводӣ чӣ куна тағара? Заводӣ ка наметонӣ? Ина бе ман худам. Нигоҳ таға, не ман худам заводиш накунам, ёдат метун бо заводит киша. Ина то ожодӣ фаҳмидӣ таға. 2 секунди соди ина. Ина овозша гӯш кун. Ана ку унав параги педал газай таға. Я бор и намекунам мега. Хай на чӣ хела дирни мошин чӣ хела? Мошин дар гап нест. Гап нест, мардак бори мошин. Бачаам дай ку. Ова. Яки ҷура мебарем дар хона, то омадаша, яки хашам мия, баъд ӯ ки яки суҳоша буд, мо дар баракш мешинем. Мешинем мерем баъд. Ова, беҳтарин мешава. Биё. Ина бародаро читон мефорад дига ба ина гап за таға худат гап за ина. Худованд шуморо бахти рӯзӣ ту бития. Ҳамаи ҷавонон, ҳамаи тоҷиконро соҳиби ҳамин мошинҳои арзонӣ бепул кунад. Соҳиби мошинои қимате ки бесум мегиранд, 50 сум. Э, ба худо хурсанд кен, зинда боша мардуми Қумсангир, гаптон надорам. Ҳазор раҳмат, саломатӣ ҳамата хоҳонам. Беҳтарин инсоно, беҳтарин одамо бридан мошинора. Идов ки ман худам кайф кардам, хеле реаксия ки зинда бошен тағаҷон. Ҳаминҷа мардум ҳама каса сум мепартоянд, ҳар як каса соҳиби мошин карда ба 50 сумӣ. Ова, як бор дига ҳамин бародарора, як бор дига дуо бите таға ҳамин бародарое ки билет гирифтанд, иншоалло дофи дига мебаранд. Рӯзӣ кунад ки ҳамаш ҳамин дафъара не, дар иҷа дар ҷои 6 та 6000 мошин бошад. Ана, омин, аллоҳ акбар. Насиб кунад таға, рӯзои нағз акне, даҳмон дуо кунед, лимонора бигӣ. Па нигоҳ кун, гелик уже дидан видеора нашоти бародаро. Касе эфира тамошо кард, ӯ в курсе. Касе эфира тамошо накард, гелика соҳибаш қатъи оилашу фарзандош дар Москвай уже билет гирифтанд. Ман гуфта будам ки касе амир ай Россия бизана, агар билет бигира, биёя, ман худам аэропорт мерам, встреча ш мекунам, то хонашона мебарам, мерасонамаш. Ай худи Масчоҳ бридан, билет гирифтан. Жда дорум бародара қатъи фарзандош меоя. Ҳама каса дар ҳами канал бо ждат мекунем ки чӣ хел мошина мо мебарем, меспорем. Бовар кунен, ин мошинспориро мебинен, кайф мекунем, бачако. Мардуми Мастчоҳ, имина шумо ждат кунен ин видеора. Кай меоя ай Россия? Билети чандум дай? Шави дуюм, шави дуюм соати 2 шав мерасанд, иншолло, дар Тоҷикистон. Шумо просто ба тамошо кунен. Уна бародар оз хуш гап мезанам, мефаҳмонатон. И қайқаша бон Алишер чӣ хел бридагай, чӣ гуфтагай. Иншолло насиб ки инҷа соати 1:17 саҳар саҳар шава, насиб карда боша Худованд, мерем, билет мегирем, хай бо. Билет мегирен, меоен, а? Аэропорт встреча. Насиб карда боша Худованд, мерем, билет мегирем, мебирем. Тамом, рост биёен, ман аэропорта худам ба гелик встречатон мекунам. Шуда, насиб боша, хай билет гирем, соат ша мақсад чиза мегум ту акна боша, хай насиб боша мебирем. Тамом, зинда бошӣ, бародарҷон, насибат кунад, иншолло дар Тоҷикистон во мехӯрем. Правота биёр, гелика худат ҳай мекунӣ, мерай. Шумо ани, бародарои азиз, шумо ани ранги анами ҳамаи нами мардум, ранги соҳиби нами гелик метавонед ки ба 300 рубл, ба 50 сум ай инами точкаи Мирзошоҳи беақл инам хеле мошинора биен, қабул кунен, получать кунен, бизанен, бирен. Чӣ хел фаҳмидӣ? Ба 300 рубл ай Мирзошоҳ мошин получать кун, любой хел. Хитон медонем сағирара. Зинда бошем, бачаҳо, Худованд нигаҳбон. Гели каждат кен спориданша чӣ хел мебарем хонашон ҳама каса. Бародарои азиз, ина ӯ ака омад, расид, шав шид, камтар дер кард, кор дошта, хай аки хеле мешава, ҳеҷ кор намекуна. Главный омад, ина мо мошина иншолло соқ саломат меспоремаш. Ака, салом алейкум. Чӣ хели? Саломатиёт хуба, ака? Кор боро созай? Ай киҷо омадӣ, ака? Айғарам. Айғарм омадӣ? Беҳтарин. Ин мошина кӣ бридаги, ака? Ин мошина додарам Диловар. Додарат, дар куҷо ай? Дар Москва. Хита занг зад, гуфт мошин бридам. Чӣ гуфт? Қабул баъд хеле бовар кардӣ? Вақте занг зад, гуфт ман мошин бридам. Не. Чӣ шидӣ? Хай, ака, чӣ хел беша, хурсанд беша. Бовар кардиш? Ай ҳаво ситора гирифтем. Зинда бошӣ, ака. Ай куҷои ғармен, акаҷон? Ай посёлок Сарипол. Мардуми ғарб, мардуми деҳаи акам, ина мошинча иншолло мерава, қабулш кунен. И бародара додараш бридаги, додараш дар шаҳри Москва да. Чӣ ном дошт, ака? Диловаршо. Диловаршо. Мошина мебари, ака, ё ки места чӣ кор мекунам маънаш? Мақсад мебаренеш ғарм? Ага. Насиб. Беҳтарин. Зинда бошӣ, ака. Документаша дода куд? Надода. Ҳозир нишон додем ку? Да мошина, тамом. Ҳола барота, ака, як сола документ ҳай, 100%, акаҷон. Иншолло даҳақмон дуо кунед. Бародарое ки набридан, ягон гуфтанӣ боша, марҳамат, ака. Бозӣ бозӣ боварияй. Хай, ин да насиба, як кас мебара, як кас намебара, ҳами хела. Да насибат боша, мебарӣ, набоша. 100%, ака, 100%. Э, да насиба. Зинда бошӣ, акаҷон, даҳақмон дуо кунед, рӯзои нағз зай кунед, саломат бошед. Ина ҳуҷҷатҳо, акаҷон, роҳи сафед шумода, барори кор мода, шумодам барори кор. Зинда бошӣ, ака.